кофта якта портерча ёфтем шумода. Портерчаи грандиозни. Хоб, солиш 2015. Мотор Seidi 133. Хоб, ҳуҷҷат надора, нарушка ҳеҷ айбам надора, балонош нав. Хоб, дри мошина биё як бор бинака. Хоб, дри портера тамошо кунен. Ҳар дидаро стеклоподъёмнико дора. Коробка автомат, ҳама чизи гуфтию гапо камчинд. Я бор гирду баношам нишоте хаям хея бинано. Хоб, номерои соҳибша дар рӯи экран мемонун. Кадом нафарои да кинем хеле портерчаи гиз залагӣ дар кор боша, балонош нав буда. Хоб, кадом нафарои да ки инем хеле портерча дар кор боша, метавонен занг занен дар рақамҳои дар рӯи экран будагии соҳибаш ва ҳамроҳи соҳибаш метавонен суҳбат кунен. Хоб, пробегаш чанд ҳазорай? 215,000 пробег шай. нархша бародаро, нархша ами бародар. Хоб, нархша ами бародар 105,000 сомонӣ мега. Бо муомила дора. Харидори конкретна биёя, бо муомилаи конкретна мешава. Устодона мегирен, мебиён портера мебинен, мегирен меринша. Алло нигаҳбон. Номероро мондагӣ.